салом дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. Рафтем. Манчестер Сити аз Ливерпул бо ҳисоби 2-0 шикаст хӯрд. ё Манчестер Гвардиола воқеан рехтааст, ё Ливерпули Арне Слот аз ҳад сахти бад бозӣ кард. Ливерпул шашумин шикасти пайҳами Ситиро дар 7 бозии охири шаҳриҳо ба миён овард. Муҳаммад Салоҳ садумин паси головари худро доду баъдан боз бо як пеналтии дигар ин ба истилоҳ юбилеи таърихии худро ҷашн гирифт. вақте Сити дигар пару болаш рехту умед барои камбек дар дақиқаҳои охир набуд, мухлисони Ливерпул бо як садо муқобили Гвардиола чунин суруд мехонданд ки Пеп пагоҳ туро аз кор ҷавоб медиҳанд. ин барои Гвардиола мисле ки хандаовар ба назар мерасид ва ҷавобан бо ангуштони худ шумораи 6-ро нишон дод ки маро чаро аз дастам меронанд вақте ман 6 маротиба чемпионии Премер-лигаи Англияро ба даст овардам. хулас Манчестер Сити дар таърихи Премер-лигаи Англия ягона дастае мебошад ки баъди чемпионӣ дар мавсими қаблӣ 4 маротиба пайҳам ба шикаст мувоҷеҳ мегардад. ман ба фаъолияти сармураббии нави Ливерпул Арне Слот даст бардоштам. ӯ дар аввалин мавсими худ дар садри ҷадвали Премер-лигаи Англия қарор дорад ва лидерии ҷадвали мусобиқаи Лигаи чемпионҳо низ дар дасти ӯст. ғайри ин Арне Слот сармураббиҳои зуртарини Аврупоро дар мавсими аввали худ дучори шикаст кард. дирӯз Ситии Пеп Гвардиола, чанд рӯз пеш Реали Карло Анчелоти, қаблан Унай Эмери, Хаби Алонсо ва Эрик Тен Хагро шикаст дода буд. ана сармураббӣ ва ана терминатор дар Премер-лигаи Англия. барои маблағ кор кардан аз пешгӯии дурусти бозиҳои футбол ба телеграм-канали дар ҷои шаҳр закрепит кардаи ман дароед ва силкаи гузоштаи маро пахш намоед. аз промокоди мо 1x Фирдавс истифода баред ва дар аввалин пардохт имкони 8000 сомонӣ бурд карданро аз даст надиҳед. барори кор. Реал Мадрид пеш аз Ливерпул дар Испания Хетаферо шикаст дод. инам дар ҳоле буд ки як рӯз пеш Барселона аз Лас Палмас буд ки буд шикаст хӯрд ва интригаи ҷадвали мусобиқаи Ла Лига боз ҳам ширинтар гардид. рости бозии Реал он қадар бароям писанд наомад. он бозе ки шогирдони Анчелоти мавсими гузашта мекарданд шаби гузашта дидан нашуд. Мбаппе ҳарчанд гол зад вале чандин фурсатҳои хубро мисли кӯдак аз даст медод. бо дарвозабон як ба як баромад ва ҳатто аз ӯ гузашт, аммо тӯбро ба дарвозаи холӣ равон кардан натавонист. хулас дар Реал то ҳадде дигар ба Мбаппе бовар надоранд ки пеналтиро ба ҷуд Беллингем медиҳанд. шумо дидед чеҳраи Мбапперо вақте ки ба назди тӯб Беллингем мерафт. мисле ки фаронсавӣ ҳоло ҳам ба фазои дастаи шоҳона одат накардааст, аммо дастаи Реал дар умум мушкилиҳои хоса зиёд дорад. масалан хатти дифоъ бо сабаби осеби чанде аз бозингарон ба чанде аз кӯдакон ва ҳатто Лукас Васкес бовар карда шудааст. хулас Реал феълан дар ҷадвали Ла Лига рақиби азалии худ Барселонаро таъқиб мекунад ва феълан бо як имтиёзи кам аз Барса дар мавқеи дуюм истад. аммо гап сари ин аст ки Реал боз як бозии захиравӣ дорад ки дар сурати ғалаба Ҳанси Флик як зина поён меафтад. шаби гузашта Эвертонро касе шикаст дод. Манчестер Юнайтед буд. муборак шавад, муборак шавад. Решфорд кадом сармураббии наве омад як худро нишон медиҳад. баъд ҳамин хел тамом. дар бозии шаби гузашта Эмио ҳамин қадар сахте бозӣ кард ки бовар накардам ин ҳамон дастаи Эрик Тен Хаг аст. баъди омадани Рубен Аморим гӯё ки ба ҷони мурдаи девҳои сурх нерӯ дамид. онҳо Эвертонро хурдан партофтанд. агар ҳамин хел идома додан гиранд мешавад. ин аввалин ғолибияти Аморим баъди ба курсии сармураббигӣ омадан буд ки дар Премер-лигаи Англия иттифоқ афтод. Решфорд 2 гол зад ва Ҷошуа Зиркзе ҳам ба задани 2 гол даст ёфт. аҷибии кор дар ин аст ки Бруно Фернандеш ва Амад Диало низ дар паси голӣ додан ба истилоҳ дубл карданд. Манчестер Юнайтед нав акнун соҳиб ёфт. бовар кунед пушти фаъолияти дусолаи Эрик Тен Хаг ҳаёти варзишии беҳтарин футболбозон дар Манчестер ба қавле сӯхт. ҷои таъриф ҳамин ки Решфорд дар 11 бозии таҳти сармураббигии Эрик Тен Хаг ин мавсим 1 гол зада буд. акнун баробарии Рубен Аморим ин футболбоз дар 2 бозӣ ба задани 3 гол даст меёбад. аммо дар ҷадвали мусобиқа вазъият безеб. ҳоло дастаи Манчестер Юнайтед бо 19 хол дар мавқеи 9-уми ҷадвал қарор доранд. имсол дар шаҳри Манчестер мисле ки борони нафрин борида бошад. нимҳимоятгари фаронсавӣ Пол Погба дигарбора ба Премер-лигаи Англия бармегардад.
ана бадбахтӣ бозингари фаронсавӣ ки таи 2 соли охир пушти нокомиҳои ҳаётиву осебҳои дурудароз андаке аз майдони футбол дур буд, ҳаминак боз баргашт мекардааст. ӯ қаблан дар дастаҳои ювентус ва манчестер юнайтед бозӣ мекард. ба иттилои пойгоҳи хабарии гол барои ин футболбоз дастаи фулҳеми лондон талош дорад. қайд карда мешавад ки атрофиёни бозингар низ ба ӯ маслиҳат медиҳанд ки фаъолияти худро дар Англия идома диҳад. худи бозингари фаронсавӣ ният дорад ки баромадҳояшро дар премер-лига аз нав барқарор намояд. ёдовар мешавем ки моҳи августи соли гузашта санҷиши допингии нимҳимоятгари фаронсавӣ натиҷаи мусбат нишон дода буд. рӯзи 29 феврал додгоҳи зидди допингӣ тасмими барои 4 сол аз ҳаққи ширкат дар мусобиқаҳои варзишӣ маҳрум намудани футболбозро тасдиқ кард. баъди чунин қарори додгоҳ пагба шикоят бурд. рӯзи 7 октябр додгоҳи ҳакамии варзишӣ эълон кард ки муҳлати маҳрумияти нимҳимоятгари фаронсавиро то 18 моҳ коҳиш додааст. ҳамин тариқ ӯ метавонад ки моҳи марти соли 2025 ба бозиҳои расмӣ баргардад. бечора агентии зидди допингӣ тамоми кӯшиши худро равона кард ки тамошобинонро аз ситами пагба халос кунанд, нашуд. дар бозии дастаҳои Интер ва Фиорентина фоҷиа сар зад. албатта чунин ҳолатҳо як дар футбол рух медиҳад, аммо ин навбат ҳолати мазкур хеле нигаронкунанда буд. ин рақобати даври 14-уми серияи А буд ки ҳамагӣ 21 дақиқа идома ёфт. дар дақиқаи 17-уми бозӣ нимҳимоятгари 22-солаи Фиорентина Эдуардо Бове ногаҳон ба замин афтод ва аз ҳуш рафт ки ин боиси нигаронии футболбозону мухлисон ва ҳайати доварони рақобат буд. ҳарчанд интизор шуданд то вазн ба эътидол ояд, аммо футболбози мазкур дигар ба ҳуш наомад. дар ниҳоят ӯро ба беморхона интиқол доданд ва дигар доварон ба хулосае омаданд ки рафти бозиро тамоман манъ намоянд ва санаи баргузории рақобатро ба таъхир гузоранд. баъдан хабарҳои хуш сархати расонаҳои иттилоотии итолиёвӣ буд ки Эдуардо Бове ба ҳуш омадааст ва вазъи саломатиаш хуб арзёбӣ мешавад. пойгоҳи хабарии Репаблика иттилоъ медиҳад ки футболбоз ҳоло дар беморхона аст ва ҳаёти ӯ дар хатар нест. вохӯрии дастаҳо ҳамин тавр ба таъхир афтод ва рӯзи баргузории бозӣ дертар маълум карда мешавад. ёдовар мешавад ки дар ҷадвали серияи А тими Наполи бо 32 имтиёз пешгом аст. Интер ва Фиорентина бо 28 имтиёзӣ мутаносибан дар зинаҳои сеюм ва чаҳорум мавқеъ гирифтанд. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.